салому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Elon TV. дар навори имрӯзаи мо танҳо квартира мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо бораи мо хеле муҳим ай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд ёки замини фурӯшӣ доранд, мошини фурӯшӣ доранд, квартира фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сум ай. ёки ягон чизи худро гум карда бошед, муроҷиат кунед, рекламаш мекунем. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, дукомната квартира дар 9 этаж қарор дорад. 55 метр квадрат, нархаш бошад 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳам 80%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамҳо дар рӯи экран занг занед, маълумоти зиёдро аз соҳиби хона дастрас намоед. квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, яккомната квартира дар 50 этаж қарор дорад. 47 метр квадрат, нархаш бошад 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳам 80%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, яккомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 32 метр квадрат, нархаш бошад 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳам 80%. ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад, рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шоҳмансур, 4комната квартира дар 3 этаж қарор дорад. 60 метр квадрат, нархаш бошад 350 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳам 80%. ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад, рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, яккомната квартира дар 7 этаж қарор дорад. 47 метр квадрат, нархаш бошад 195 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳам 80%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамҳо дар рӯи экран занг занед, маълумоти зиёдро аз соҳиби хона дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, дукомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат, нархаш бошад 175 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳам 80%. ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад, рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар наздики Садбарг, дукомната квартира дар 8 этаж қарор дорад. 61 метр квадрат, нархаш бошад 269 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳам 80%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамҳо дар рӯи экран занг занед, маълумоти зиёдро аз соҳиби хона дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунем. ина квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Исфара, 3комната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 46 метр квадрат, нархаш бошад 120 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳам 80%. ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад, рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 1 микрорайон, 3комната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 68 метр квадрат, нархаш бошад 100 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳам 80%. ремонти хуб дорад. харидори аниқ бошад, рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. хона срочно фурӯхта мешавад. ина квартираи фурӯшӣ дар Бохтар, Қурғантепа, райони Кушониён, 3комната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат, нархаш бошад 135 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳам 80%. ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад, рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунем.